бахтовар ҷумаев ҳомии шинохтаи ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик рӯзи 20 майи соли 2024 дар як номаи саркушода ба президенти тоҷикистон аз эмомалӣ раҳмон хостааст ки ҳамчун пайрави мазҳаби имоми аъзам қонуни манъи ҳиҷобро аз байн барад. бахтовар ҷумаев ин қонунро ки маҷлиси намояндагон маҷлиси поёнии парлумони тоҷикистон рӯзи 8 майи соли 2024 бо пешниҳоди кумитаи дин ҳамчун иловаҳо ба қонуни танзиму ҷашну маросим қабул кард. зидди мазҳаби ниёкони мо номида аз президент хостааст то ба мавзӯи асос дахолат кунад. баҳрамдиҳии ин қонунро ба зери контроли худ бигиред. ҳомии ҳуқуқ изҳори итминон кардааст ки аксари мардуми тоҷикистон зидди ин қонунанд ва умедворанд ки бо дахолати президент ин қонун аз байн ба зудӣ меравад. президенти тоҷикистон тибқи салоҳияташ ҳақ дорад ки ба қонунҳои аз сӯи парлумон қабулшуда вето гузорад ва онҳоро имзо накунад. бидуни имзои президент ягон қонун аз сӯи парлумон қабулшуда қувваи қонунӣ намегирад. маҷлиси намояндагон рӯзи 8 майи соли 2024 ба қонуни танзиму ҷашну маросим чанд тағйиру илова ворид кард ки бар асоси онҳо дар ҷумҳурӣ аз ҷумла тамоми муарракаҳои марбут ба сафари ҳаҷ ва умра дар доираи оила маҳдуд карда шуда, идгардаки кӯдакон, истифодаи беш аз 4 мошин барои гусели арӯс ба хонаи домод ва воридот, фурӯш ва тарғиби либосҳои ба фаранги миллии бегона, инчунин дар ҷойҳои ҷамъиятӣ пӯшидани чунин либосҳо дар тоҷикистон манъ карда мешавад. зери мафҳуми либоси ба фаранги миллии бегона, мақомоти тоҷикистон дар асл ҳиҷоб ва дигар либоси динии занонро дар назар доранд. аммо ин тағйирот ба қонуни танзиму расму оин ҳанӯз аз тарафи президент имзову дар расонаҳои расмӣ нашр нашудааст. ба ин далел манъи ҳиҷоб ҳанӯз қувваи қонунӣ нагирифтааст. бо ин вуҷуд аз тоҷикистон хабарҳои зиёде дар бораи оғози рейдҳо ба зидди занҳои ҳиҷобпӯш ба даст мерасанд. рӯзи 20 май кумитаи кор бо занон ва оилаи ҳукумати тоҷикистон бо нашри чанд акс аз ҷараёни рейди муштараки шӯъбаи кор бо занон ва оилаи шаҳрдории Истарафшан дар марказҳо ва нуқтаҳои савдои шаҳр бобати пешгирии бегонапарастӣ шурӯи чунин рейдҳоро ҳанӯз то қувваи қонунӣ гирифтани манъи ҳиҷоб расман тасдиқ кард. лозим ба зикр аст ки кумитаи занон дар гузашта якҷоя бо мақомоти интизомӣ дар кӯчаҳо чунин рейдҳо ба зидди занону духтарони ҳиҷобпӯш зиёд доир мекарданд. вале баъдан бино ба иттилои дарёфтӣ озода раҳмон раиси дастгоҳи президент амр дод ки ин рейдҳоро бас карда ба асаби мардум нарасанд. корбарон менависанд акнун барои кумитаи кор бо занон боз майдони корӣ оф шуд. аз ин қабл рӯзи 16 майи соли 2024 дар интернет сабти видеои як рейди зидди ҳиҷоб нашр шуд ки мавҷи вокунишҳои аксаран манфиро ба бор овард. дар ин видео чунин як рейд дар даромадгоҳи як шифохона сабт шуда буд ва дар сабт дида мешуд ки як марди масъул ва чанд зан ки зоҳиран аз байни ҳамшираҳои шафқат барои ин кор сафарбар карда шуданд, занону духтарони ҳиҷобпӯшро маҷбур мекунанд ки аввал рӯймоли сари худро тоҷикона яъне ба қафо бубанданд ва ба шакле ки рӯю гардан ва қисми пеши мӯи сарашон бинамояд. як марде ки зоҳиран масъули рейд ба назар мерасад ба як зан ки намехоҳад ҳиҷобашро аз сараш бигирад мефаҳмонад ки агар сураташро бигираду ба мақомот бифиристад 3,5 000 сомонӣ ҷаримааш мебанданд.